барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025 барои рушди тадбирҳои дастгирии иҷтимоии маъюбон, фароҳам овардани имкониятҳои баробар ҷиҳати иштирок дар ҳаёти ҷомеа ва баландбардоштани сатҳи зиндагии онҳо таҳия гардидааст. хулосабардории фаъолияти лоиҳаи дастрасӣ барои ҳама ки бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии занони маҳбиятдоштаи Сафои Кони Бодом дар ҳамшарикӣ бо Ассотсиатсияи халқҳои Осиёи Марказӣ Юлдуз ва маблағгузории Вазорати корҳои хориҷии Финляндия дар солҳои 2023-2024 татбиқ шуд, дар семинари ҷамъбастӣ дар доираи лоиҳа муҳокима гардид. Он бо ҳадафи баланд бардоштани иқтидори аъзоёни иттифоқи ташкилотҳои ҷамъиятӣ, гурӯҳҳои ташаббускор ва фаъолони ҷомеа дар вилояти Суғд, инчунин баланд бардоштани огоҳии ҷомеа дар бораи муҳимияти фароҳам сохтани муҳити дастрас ва дастрасӣ ба иттилоот барои шахсони дорои маъюбияти гуногун сурат мегирад. умедворам дар оянда мо ҳамин сатҳи натиҷаҳои худро гум намекунем ва боз ҳам мехостем ки боз ҳам болотар равем, боз ҳам васеътар гардонем иттилоотро оиди муҳимияти фароҳам овардани муҳити дастрас ва дастрасӣ ба маълумот. Дар ҳолати сохтани дастрасӣ, муҳити дастрас ва дастрасӣ ба маълумот, шахсони майбият дошта, инчунин дигар шахсон ки аз гурӯҳҳои камҳаракати аҳолӣ ҳастанд, имкон пайдо мекунанд ки ба ҷамъият саҳми арзандаи худро гузоранд. фаъолияти лоиҳаи дастрасӣ барои ҳама дар шаҳри Панҷакент, дастрасии занони маҳбиятдошта ба соҳибкории хурд ки аз ҷониби намояндаи ташкилоти ҷамъиятии Мақсад муаррифӣ шуд, мавзӯъҳое буданд ки дар қисмати аввали семинар матраҳ гардиданд. Ба гуфти меҳмонон, солҳои охир дастгирии занону бонувони маҳбиятдошта аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ҳам вилоят ва ҳам шаҳру ноҳияҳо бештар ба назар мерасад. дар байни ин занони ҳунарманд ва эҷодкор, занҳое ки имкониятшон маҳдуд аст, аз ин гранти ҳам президентӣ, ҳам гранти раиси вилоят, яъне бархурдор мешаванд. барои ҳамин ман имрӯз гуфта метавонам ки дар вилояти Суғд он заноне ки ҳунарманд ҳастану эҷодкор ҳастанд ва имкониятшон маҳдуд аст, аз ҳамин гранти раиси вилоят бархурдор шавад ва шогирдҳои худро зиёд кунад, барои пешбурди зиндагии худ саҳми худро гузорад. дар идомаи семинар масъалаҳои муҳити дастрас барои шахсони ношунаво, семинарҳои иттилоотӣ дар ҷамоатҳои деҳот, роҳравҳои махсус, муҳимияти фароҳам сохтани фазои дастрасӣ барои шахсони дорои маъюбият дар ташкилоту муассисаҳо, даромадгоҳи дастрас дар бинои ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳри Хуҷанд, дастовардҳои лоиҳа дар солҳои 2023-2024 ва стратегияи пешрафти муҳити дастрас барои солҳои 2024-2029 мавриди табодули назари иштирокчиён қарор гирифт. семинари мазкур аз он ҷиҳат фарқкунанда буд ки дар он тарҷумони забони имову ишора ҳузур дошт ва шахсони дорои маъюбияти шунавоӣ бе ягон мамоният тавонистанд дар он ширкат варзида, ҳангоми рафти семинар фикру андешаҳои хешро пешниҳод кунанд. барои омӯхтани забони имову ишора маҳз дар ташкилоти ҷамъияти ношунавоён курсҳо ташкил карда шудааст ки он шахсоне ки мехоҳанд метавонанд муроҷиат кунанд ва бевосита ройгон иштирок карда ин забонро омӯзанд ва пас аз хатми ин курс метавонанд ҳуҷҷати давлатиро соҳиб шаванд, яъне шаҳодатнома. шавқи инсонҳо ҳаст. Мо аллакай дар шаҳри Хуҷанд сеюмин маротиба 3 гурӯҳ тайёр кардем, дарс гузаронидем ва иштирокчиён бисёр ҳастанд. асосан ин шахсон ки дар оилаҳошон нашунава ҳастанд ё муаллимоне ки дар ин мактаби интернат кор мекунанд, корбарӣ мекунанд, асосан бисёри онҳо ва боз шахсоне ки мехоҳанд омӯзанд мебиёянд. аз шумораи умумии маъюбони ҷумҳурӣ 12,000-шон истифодабарандагони аробача, 9,000 маъюбон бо мушкилоти шунавоӣ ва суханронӣ ва инчунин 8,000 маъюбон бо мушкилоти биноӣ ба қайд гирифта шудаанд. муҳим барои ҳар яки онҳо фароҳам овардани муҳити дастрас яке аз самтҳои асосии лоиҳаи мазкур маҳсуб меёбад ва он танҳо бо ҳамкорӣ, якҷоягӣ ва ҳамоҳангсозӣ имконпазир хоҳад буд. бо таҳияи тавсия ва пешниҳодҳои иштирокчиёну натиҷагирии чорабинӣ семинари ҷамъбастӣ анҷом ёфт.
Насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилооти ахбор.